ҳамҷоёрани азиз салому алайкум. 8 ноябри соли 2024 мебошад. қарор дорам дар Самарқанд дар яке аз тӯйхонаҳои бисёр боҳашамати шаҳри Самарқанд бо номи Олтин Самарқанд, яъне ки Самарқанди тиллоӣ ё ки тиллои Самарқанд, бо таклифи яке аз мухлисони ашадии гурӯҳи Ангур ва боғ ки гуфт агар набиёӣ хафа мешавам, таклиф карду гирифта овардам, гӯям мешавад. Ман ҳозир мо тӯйда иштирок дорем. Тӯй нав сар мешавад. Худо хоҳад аз Самарқанд боз ягон наворҳои хуби хуб ҳам ёфта ба шумо пешниҳод мекунам. ҳозир бошад дар тӯй истироҳат мекунем. пагоҳ худо хоҳад ягон ҷои нағз ёфта барои шумо наворҳои хубро пешниҳод мекунам. ҳозир бошад дар тӯй қарор дорам. ҳофизашро аз Бухоро овардааст. ҳофиз тоҷик мебошад ва бисёр тӯйхонаи боҳашамат. Инҷа ба қонун дар бораи танзим вуҷуд надорад. инҷа бениҳоят тӯйхона калон, тӯйи калон мешавад. манам хел тӯйхонаи боҳашамат доранд. номаш тиллои Самарқанд. ман ҳамҷоёрани азиз дар хонаи худо бошед. пагоҳ худо хоҳад ягон навори нағзи ба шумо пешниҳод мекунам.